Сомонҷон, 1990, салом алейкум, якум лайк. Ваалейкум салом, раҳмат, Сомонҷон, барои лайк. Раҳмати калон, хуш омаден. Чӣ ҳол дорен, чӣ кор карда гаштен? Эфир часпид, на сар додам, намедонам чита боша. Хуш омадед. Сомонҷон, шаб эфир дорам, шаш канал кати дастгирӣ мекунам. Сомонҷон, ҳамон таги видеои ахирони ман коммент монен, албатта чӣ мекунам? Медаром. Таҷлиф, салом ба ҳаматон. Валейкум салом, Таҷлиф, хуш омаден. Сомонҷон, 1990 ключ тен. Сомонҷон, ключ надорам, намечи ключама гирифт, ёзе нест. Таҷлиф, хуш омаден. Ин эфири беключ фақат барои суҳбат. Таҷлиф, раҳмат апа. Барои шумо раҳмат, ки дастгирӣ мекунед. Эфир сар соата соати 21:00 дорам. Касе биёяд дастгирӣ мекунам. Албатта мерем 21:00. Ҳозир мо ба 21:45, ин 21:00 куҷо? Тоҷикистон 21:45 деги. Эҷик, салом. Ваалейкум салом, Эҷик. Хуш омаден, Эҷик, теҷик. Аз бари боло гузарен, лайка ҷиқида. Эҷик, созакен, тинҷакен, иншолло. Иншолло, соз, тинҷ. Шумо чӣ хел? Аз шумо пурсем, Эҷик. Чӣ ҳол дорем? Эҷик, подписчико чанд кас шуданд? Зиёд шуданд ё не? Таҷлиф, чандта подписчик доред? Сомон теҷиқти? Подписчикотон чанд каси шудагӣ? Дӯстони азизам, лайка ҷиқен, касе чӣ накарда бошад. Сомонҷон, Санкт-Петербург соати 19:00 шуд. Соат 19:00 шуд. А, 19 ҳозиан Санкт-Петербург. Значит, хайр медаром. Эҷик, 2000. Молодец, Эҷик. Якта ҳамин эфир ман сабсибамоне. Таҷлиф, 1170. А, офарин. Манам дина сообществам кушода шуд. Дина кушода шуд. Хайрият, ман фикр кардам Тоҷикистон мумкин кушода намекунад ё ки чӣ сообщение намебиёд, гуфта, не, яке сообщение омад, 1000 шуди гуфтаю, баъди чанд рӯзаш сообществои дина кушодам. Ин баъди 5 рӯз ё 6 рӯз сообществое кушод. Таҷлиф, табрик апа, раҳмат, раҳмат. Раҳмат, додари азиз. Эҷик теҷи, апа, шумо соати 21:00 Россияда, дар Тоҷикистон ҳама ховай. Ҳо, бароям қа мегам, ки ҳозир 21:47, соат қариб ки 10 шудагӣ. 21:00 гуфтам, ман ҳайрон шудам, ин соати куҷо боша. Дилором Ахмедова, салом алейкум, ҳама каса созен. Соз, шумо чӣ хел, Дилором Ахмедова? Чӣ ҳол дорен? Дар кадом шаҳрен? Ба чӣ корҳо машғул? Кани гап занен. Эҷик механданд, ки соати 21 дар Тоҷикистон ҳама хоб. Охе. Не, мо иқа хобам намекунем, чунки Россия гап мезанем, Москва гап мезанем, ки дар нисфи шаб оли унҷа рӯзи калон, охе, Петербургам оли рӯз соати 21. Эҷик, як саб мемонам, ӯй мехӯрам давида. Барои чӣ, Эҷик? Хайр, раҳмат барои сообщество монданатон. Сомонҷон, дигар созен, хубен ҳама каса. Хуб, Сомонҷон, шумо чӣ хол дорен? Таҷлиф, айма давно ҳуй шудаги апа. Монетизатсия кор ба даромад, Таҷлиф, ё не? Соататон чӣ хел? Соат буд шудагӣ? Асос ҳамин соат ба фикрам. Дилором админка, дар бораи модар нағз барнома кардед. Ҳо, ҳамин чия дидам, шеъра навистагӣ, ҳамқадр дилам об шуд. Баъд ҳамин хони модар рафтагӣ будаму Ҳам ҷойҳое диден видео шаршара, ҳавай боғи мо. Ҳае ки Панҷакент омадем, биёен дамгирӣ. Дилором, мо бекор чӣ дар Питер. Таҷлиф нее. Чӣ кор бекор чӣ? Ҳа, дар Питер шумою бекор, а, Дилором? Сомонҷон, соати 21 эфир дорам, дастгирӣ мекунам, шаш канал қади. Сомонҷон, коммент моне, албатта бо мерем, дастгирӣ мекунем, худо хоҳад. Сомонҷон, соат ё подписчикотон буд шудагӣ ё не ҳоле? Кани гап занӣ? Соат айма 1100. Баробар будаем, Таҷлиф. Соатҳомон баробар, Дилором. Ҳо, бисёр ҷои хушрӯ. Куҷои Панҷакент? Деҳаи Навобод, мавзеи Қосимобод, ҳамун Қосимобод боғ. Бобоям бунёд кардагӣ. Ҳичи набудагӣ, ҳам хеле кӯҳҳои холӣ, санглох будагӣ. Бобоям рафта ҳамҷой обод карда, дарахт шинонда, ҳам хеле ҷо боғ сохтагӣ. Ҳозир акаҳом ҳамҷа зиндагӣ мекунанд. Ноза, чорум лайк, раҳмат. Ноза, ассалому алайкум. Ва алайкум салом, Нозаҷон, хуш омаден. Чӣ ҳол дорен? Як ҳозир интернет даромадам ки чи Руқия конкурс дорад. Ҳеҷ кас набурид ба фикрам, конкурс тамом шуд. Тамом шуд. Баъд даромадам, ҳече нафаҳмидам, чӣ гап шуда бошад. Таҷлиф, ман кам эфир менам, апа. Ҳо, манам намекардам, тамоман намешуд, связь бекора буд. Не, ҳозир чанд рӯз туфтуф чашм нарасад, шуда истодааст, гуфтам иқа соат мешавад. Сомонҷон, апаҷон, Тоҷикистон чӣ хел соза? Ҳо, соз, Сомонҷон, ҳама тинҷ, худо ба шукр. Бозорҳои латта маҳкам буд, мағозаҳоям хеле либос либосози ҳама ҷо кушода шуд, худо ба шукр нағз. Дилором, модаратон гузаштагӣ ме? Ҳа, Дилоромҷон, падару модарам гузаштагӣ, ҷойкошон ҷаннат шавад. Дилором, шумо чанд сола? Ман 82. Яке бо апа набошем ки Дилором гуфтам, хафа нашавем. Ноза, хуш бошедтон. Раҳмат, Нозаҷон. Эҷи теҷе мондум сабшва, паноҳи худо бидробин, бай бай. Агар дига клипо да лайк намонӣ, дига намеом. Ҷони ме, нуриду чашмон. Эҷик теҷи гап мезанӣ, на? Албатта медаром, Эҷик. Ва якотона удалить кунену майли, паноҳи худо, раҳмати калон. Додари азиз, раҳмат. Сомонҷон, омин. Омин гуфта истодан. Дилором, як дугона дорам, насиб бошад, мерем ман апа. О, да Панҷакент дугонатон, Дилором? Эҷик апашка, интернета чанд сум мехарен дар теҷе? Дар Тоҷикистон ҳар хел интернет асту ҳамин ҷои мо чӣ хе ки не шаҳр ҳама ҷо селу мегафон хушрӯ мегирад, ҳамин гузари мо чӣ хеле ки на сел кор мекунад, на мегафон, фақат Вавилон, ҳамин Вавилона гирифтам ки созтар. Аз сари моҳ то ахири моҳа 300 сомон, ҳамин 350 ҳам хе меравад, Эҷик. Дили шикаста, ассалому алайкум, апаҷони гулам, сози иншоллоҳ. Дили шикаста, ва алайкум салом, хоҳарҷони гулам, соз, раҳмат. Шумо чӣ хел? Эҷик теҷе фикр карда истодем. Эҷик чия фикр дошта боша? Смайликҳои скрит шуд. Эҷик теҷе чизе фикр карда истодем, смайликошон қатӣ. Сомонҷон, сел Тоҷикистон ба интернет 70 сомон. Сел Тоҷикистон интернет 70 сомону вообще дар хонаҳои мо ақаллан телефон сел қати ҳамхе телефон қати гап задан ба зӯр мешавад, мечаспад. Интернет умуман кор намекунад, барои ҳамқа селам гирифтам нашуд, мегафонам гирифтам нашуд, мо охи Москва гап мезанем. Баъд ҳамин Вавилон нагирифтам ки созтар. Ҳозир фақат Вавилон истифода мебарем, 300 сомон аз як боғ белимит. Ҳамаи ваён аз кино тамошо мекунем, бо плейлист ягон кас бошад мемонам тамошо мекунам. Дилоромҷон, шумо дар куҷо плейлистҳои мана як як тамошо кунед, инқадр соат шавад? Дастгирӣ кунед охи дугона. Дили шикаста, хуш бошен, шукронаи Аллоҳи меҳрубон, хуб ҳастем, раҳмат. Хуб бошен, хуб бошен, хоҳарҷон. Чӣ ҳол дорену саломатиё чӣ хел ҳозир, Дилиҷон? Дили шикаста, эҷик зӯр буда интернети теҷима ой хӯрдам, иддоф аниқ мера. Эҷик теҷи, хуш омаден, Сомонҷон. Дили танҳо, салом алейкум. Фаррухшо Саидов, панҷум лайка бигӣ, зинда бошӣ. Кам кам видеоро лайкай пайкай монам хе. Фаррухшо Саидов, ман доим медаром охи, комментам мемонам ку. Видео охирон видео мондем бо видеои нав. Не ки ҳамин видеои наватона бахшиш ки надидам. Чунки ман қариб 2000 одам ба подписаться кардаги, аз 2000 зиёд мумкин бошад. Охтара мебиёд, сообщение мебиёд, кадоми вае бинам, не ки шумо наомадааст ҳамин дафъа. Эҷик теҷиҳо дар Кӯлоб интернет бесум будай. Шумо эҷик аз Кӯлоб бозӣ? Аз Кӯлоб интернет даромада истодаен ё дар Россияен? А тарафҳои Кӯлоб арзонӣ ҳама чи охи. Намедонам барои чи аз он қимат бошад. Вавилон ҳам хай сел мегафонам ҳам хелу не ки тамоман кор намекунад. Сел мегафон ман аз 300 сомон зиёд мемондам, ҳеҷ кор намекард. Ягон ҷо даромада намешуд. Дили шикаста, алейкум барсалом. Сомонҷон, дили салом алейкум, шабатон бахайр. Дили шикаста, шукрона хуб, раҳмат тинҷ. Фаррухшо, охирона имода поделиться кун. Ташаккур барои дурӯғгӯҳоҳай. Чӣ хелин? Ман охирон видеотона намедонам дидам ё не, ман дидагиам видеои шумо, коммента мондагӣ. Таҷлиф, ай мара намемонед, апаҷон, коммент. Таҷлиф медаром ҳамин дафъа, албатта коммент мемонам. Таҷлиф, шумо канали нав ба фикрам, ҳамин ду бор ё се бор шуд ки дида истодам. Коммент меозӣ, ман баъди ҳамин эфир албатта канали шумо меҳмон мешавам. Дили шикаста, 1999, саломат бошед, хубам, шумо созем? Дили шикаста пурсистодан, Сомонҷон, Сомонҷон, соати 21:00 эфир дорам, дастгирӣ мекунам, шаш канал, оригинал дер накунед. Ҳамин каналҳо аз шаш телефон бошад, ага мешавад мегану, ага як аккаунту як телефон бошад, ҳамаш гашта мепарад. Таҷлиф, не, ман кӯҳна. Ман шумои нав ҳамин ду бор ё се бор дида истода. Эҷик теҷи. Эй, ман дар Грузия. Барои чӣ Кӯлоба арзон гуфтем? Медонед на нарху набоша? Эҷик теҷи. Ах, кани гап занен, чӣ гап? Чанд сумӣ ба Кӯлоб? Ҳамин Вавилон бошад? Ҷоҳои мо сахт қиматӣ охи. Мо як тарафи че Тоҷикистон барои бошад, ҳама чӣ қимат. Дар Кӯлоб интернетам арзону билетҳои ваям самолётам арзон ку. Мо Москва через Кӯлоб рафтагӣ будем, дури баду барои арзониш. Барои арзониш шуда эҷик теҷи. Якта дарава коммент монда биёен таги видеои ман ба Таҷлиф. Таҷ мама мара реклама кардагӣ буд. Шумо ҳамон вақт да ман об нашуден. Таҷ мама ягон конкурсаш ба Таҷлиф? Ман яке ёд надорам. Эҷик теҷи, апашка, холашка, одамода калид нате, намеян эфир. Эҷик калид доданам дар кор. Охир надорам калид. Калид набошад намебиёян, а? Дили шикаста, апаҷон, майли хайма, танохонам боз мебиём. Майли дили шикаста, раҳмат. Ҳозир саломатиҳо хуб шуда рафт охи Дилиҷон? Номатонро медонаму дилигум дилида инҷа нестаги даст. Курган теҷе, э салом, созен. Соз, соз, Курган теҷе, хуш омаден. Курган теҷе, қавати коробка пойда истоданд. Эҷик теҷе, мегафон ёки Билайн ёки Тисел арзонад. Дар Панҷакент Тисел арзонтар нисбати дигар ва ё не ки Тисел барои ҳама хел муошират нағзу интернет ба намешавад. Мумкин дигар ҷо бошавад, ҳамин ҷои мо ба намешавад. Таҷлифҳо конкурс буд. Таҷлиф охирон конкурсашон ба буд. Ҳама шудаги ҳамун касе ба мешам, ман намебурам. Ҳамун конкурсҳо ҷое мешам, намебурам. Сомонҷон офикал, апаҷон админ комментарий кардам. Раҳмат, Сомонҷон. Баъди эфир, баъди ҳамин эфир медаром эфиратон. Кургантеҷи, ман ключ надорам ку. Инҷа ҳеҷ кас Кургантеҷи ключ надорад. Эҷик бе ключ гуфта рафта истодем. Эҷик калитота фурӯхтӣ? Ҳо, калитома Ютуб гирифт ба фикрам. Аввало доштам, ҳозиро надорам, намедонам барои чӣ набошад. Курган. Билай. Не, Билай не, Вавилон. Аз они ман ҳозир интернетам Вавилон. Дили шикаста, шукронаи Аллоҳ соз, раҳмат, апаҷон. Соз бошен, Худованд нигаҳбон бошад, шифои комил диҳад. Баъди оператсия бисёр қаим мефаҳмам. Эҳтиёт кунед худатона. Кургантеҷӣ, ҳозир ман клип биёрам. Калито ҳамин дасти Кургантеҷе ба дӯстони азиз ҳамин Кургантеҷе мегирем. Ин апатон як калити зангзадаам надорад, ки барои шумо диҳад. Дили шикаста, ассалом, Курган, созен. Кургантеҷа, ай дили ҳамиҷа салому алейк намегирад. Кардам ку салом, Кургантеҷи, сози дили. Дили шикаста, алейкут бар салом, қати апам смс кардам, бахшиш. Сомонҷон, хайр, ман рафтам, апаҷон, то дидор. Майли, барори кор, Сомонҷон. Дили шикаста, омин, омин, саломат бошен. Раҳмат, дилиҷон. Таҷлиф, ба хаёлам феврал буд, агар хато накунам. Ҳамун конкурсе ки қати Мавзуна ё ҳамино кардагиҳошон боша. Мавзуна буд. Таҷлифа не ки намедонам, ҳаминҷа духтаро буданд. Дили шикаста, шукронаи Аллоҳи меҳрубон, созам, раҳмат. Мавзун шукронӣ буд, рецепти от Фатима буд. Ҳамно қати будем шумо, Таҷлиф? Дили шикаста, шукронаи Аллоҳи меҳрубон, созам, раҳмат. Соз бошен, хоҳарҷони азиз. Кургантеҷи, дили катипа гап намезана. Видеоклипро. Алло, алло, видеоклип. Дили шикаста, чӣ мегӣ? Чӣ мегӣ? Эҷик, хай, ман рафтум. Бало, лазори, аниқ мерам пака. Эҷик, ҳеҷ наравем, ҳамҷа хай, хай гуфта истем ҳарчи вақт. Аниқ ин дафъ рафтам ге. Ҳамин ва ҳамин смайликҳои удалить мекунам. Бахшиши зиёд. Дугонгӯя бас кардем, Қурғон. Кургантеҷе, ҳамин рӯз ай саҳар эфирода набудам. Кургантеҷе, нав даромадам. Куҷо буден охе, Кургантеҷе? Таҷлиф, панҷ кас буд, ҳамаш занон буд. Як ман мард будам. Ҳа, ҳамун рецепти от Фатима ҳамино қати буден, а шумо? Ҳа, ҳамун феврал ман дар ёдам ҳаст, ки рецепти от Фатими, Мавзуни, ҳамун дӯзанда, Мавзун Шукран ҳамино будам ба фикрам. Кургантеҷе, таппакома кардам. Таппак мекунем, Кургантеҷе. Смайликҳои болои уд кунам. Барои ҳамин вай надорам. Хайм таппа карда, таппа карда эфиро дароен охе. Гӯш кунем, бо мардум ба вай мешавад дастгирӣ. Ҳеҷ кам смайлик мондаги будем, ха. Як камтар тоза кунем эфира. Соатҳои ба зур ёфташа чӣ накунам. Таҷлиф нагуфтем, ки баъд шумо қати ки будем? Мавзуна ё ҳамино қати будем? Рецепти ҳамино, а? Табакома кардам, дили шикаста, чӣ навистем? Удалить шуд, Таҷлиф. Ба хаёлам ҳо, эҷик теҷе, э апа, ягон залал надора, бепарво. Ҳа, надора, хай, чӣ хел аст? Таҷлиф, не ки 200 одам гурех шумо онде. Ама ҳамин касе ки ба шудагӣ бе ҳамун чи конкурсҳоям ягон намегурезам. Ама мегурезам, ман намегурезам. Курган теҷе. Обшаппакам. Ҳаво гарм, Курган теҷе, как раз ҳамхе обшаппако дар кор, ки инқадр салқин шавем. Немеган ку апаи Шаҳло, ки як смайлик мумкин дута не ё вообще мумкин не, чӣ хе? Барои ҳам кунам. Ҳоли корим ку ҳеча сар бо иққа вай шавем, ба бепарво мешем. Ба Курган теҷе саломи. Ҳамхи меган ку. Курган теҷи и дили я чалпак аст, отала не. Э ҷигни апа залал надора, хай зарар надошта бошад, хурсанд, дил шикаста. Ай тоба табоката янгам алов мекна худта напарон. Курган теҷи чи апа? Курган теҷи дили шикаста гуфтаистем, худата напарон. Дили шикаста курган гиря дора. Чӣ ба гиря мекунӣ? Бечора ҳак дили шикаста дилашон сӯхт дар Кургантеп. Ҳамаям конкурсо ҳамхе таҷлиф мегуреза. Барои ин видеоҳои нағз монену ҳамхе худатон одам ҷамъ кунед, хубтар че мехеле конкурс, конкурс. Конкурс мебиёд, меравад, намеиста. Хай агар яке бурид меистаду набурад намеистад, ба фикри ман ҳамхе. Эҷи шумо чизе надорам, майлаш таҷлиф Кургантеҷи буку охи ча. Ҳа, Маҳмуд салом алейкум, Рухшона бо омадем, аз бари боло гузарем. Кургантеҷи дили ту я чалпаки будаи. Амродине созе напесторамо. Соз раҳмат Рухшона ҷон, шумо чӣ хел дил шикаста. Худути отала. Отала худути. Э дили шикаста ин Кургантеҷи додари ман шух. Як дугон дугон ба даромадан, эфир даром ки эфири Кургантеҷи ҳама дугон чӣ хеле гуфта пурсида истода. Дигар дугонгӯя бас кард бечора. Худо датала. Шапак Кургантеҷи худаш монда. Атолла Курган мехоҳам мамо бачаҷонои шумо созен. Бачаҷони шумо созен. Кургантеҷи шумо пурсида истоден. Маъмуроди наиф Кургантеҷи мо созем, ака аз шумо пурсем. Кургантеҷи соз буден, шумо хел гуфтаден. Ягон гап шу ягон хато дорем? Ба фикр кас набурид чӣ ки гашта маҳкам кардам. 500 та 600 та одам тамошо дошт. Ман даромадам ки уже тамом шудагӣ. Мо созем ака, шумо пурсем. Дина соз набудам, бешӯхӣ имрӯз созам. Дина чо кард Кургантеҷи? Касал шуден чӣ? Соз набудам. Шодагиста сафнак. Дина апа бовар мекунӣ аз соати 7:20 дандонам дард кард то бегаҳ ба худо ҳам қазоб дод. Он дандон чӣ мекандагӣ бошад, канен тоза мекард, тоза кардан дар кор. Вай дарди дандон ҳам қабезеб ки Кургантеҷи тори криша бро часпидести. Маҳина салом, валейкум салом Маҳина ҷон, хуш омаден. Аз бари боло гузарем. Ҳа, ку ҳам тори криша мебурам, дигар илоҷ нест. Ҳам тори криша ҳам сиваз нест дар инҷо. Дар нисфи шабиан Кургантеҷи. Маҳина хуш бошен, созен, хубен, хуб, раҳмат Маҳина ҷон, шумо чӣ ҳол дорен, аз шумо пурсем. Лайка наҷиқида бошен, лайка монену аз бари боло. 8 лайк, раҳмат, раҳмат Маҳина ҷон, Кургантеҷи. Маҳин худта гирифтая, духтари хола. Маҳина кани гап занен, чӣ хату хабар? Ҳамҷа гуфтаистам ки вай Руқия даромадам ки конкурсаш тамом шудааст, намедонам. Ҳеҷ кас набурид ба фикрам. Ҳама ҷанг дошт ки дурӯғ кардаисти гуфта. Кургантеҷи Маҳин худта гирифтаи. Ҳа духтари хола, алҳамдулилло соз, раҳмат гуфтаиста Маҳина. Кургантеҷи Маҳин мара шинохтӣ? Маҳина ҳами Кургантеҷа шинохтӣ? Маҳина ма кай худ нагирифта. Маҳина Маким кай худ ма гирифтам тести. Кургантеҷи дар канали ма обуна ҳастӣ? Канали Кургантеҷи. Ҳа, Маҳинаҷон, чӣ хелин, чӣ ҳол дорен, чӣ кору бор қати машғул кани гап занен? Чӣ хату хабарҳои нав? Маҳина Курган, ман шимида дар канали Маҳина обуна шуда будам. Ман шумоба дар канали Маҳина обуна шудагӣ будам, гуфтестодем. Курган теҷе мара шинохти Маҳин, Маҳин, ҳичи, гаштем ҳамин ҷавоба. Курган тоба гурехт чӣ? Кӣ гурехт Маҳина? Маҳина ҳаминҷа, Маҳина не. Маҳина не, нагурехтам гуфтеста. Курган теҷе Маҳина шинохтам. Не гуфтан, нашинохтан чӣ? Маҳина намегиришма тоба, намегурезама тоба, гуфтаистодем Маҳина. Курган, мара шинохтӣ? Ман бачаи амакита, бачаша бачаш, навери момаи ҳамсоятон, духтари оталара бачаш. Курган гиҷо мегирези атала? Отала Маҳин. Отала чай аку Курган теҷе. Пишти коробка рафтан Курган теҷе. Мара шинохтӣ мегам, ман бачаи амакета, бачаша бачаш, навери момаи ҳам духтари оталара бачаш. Курган гап мезанед, на? Отала чай Курган теҷе. Нахун надонӣ чалпак будаи ку. Отала ин оши буридаи худамон ба фикрам Маҳина. Бисёри ҷоҳо отала мегӯянд, ҳамон оши буридаи, оши угро. Нахун надонӣ чалпак будаи ку. Курган теҷе чалпаку. Рисуем вместе. Салом ба ҳама. Ваалайкум салом. Рисуем вместе. Хуш омаден. Аз бери боло гузарен. Маҳина нашинохтам. Ман дар шумо дар канали Маҳина обуна шуда будам. Курган теҷе оши бурида бо гарсӯз. О, Маҳина, Маҳинаи дигарӣ. Маҳинаи дигар, канали Маҳинаи дигари қатъи обуна шудагиам. Рисуем вместе. Бародаро, ҳама канали мара дастгирӣ кунед. Обуна шавед, ман ҳам мешавам. Курган теҷе мо бел мегем, ин дарахт мега. Курган теҷе механде, на? Оши бурида бо гарсӯз гуфтем Курган теҷе ҳамқад ҳавасам омад ки ба мазза меша бо чакка бошад. Рисуем вместе дастгирӣ кунем бародарони азиз. Расм мекашем рисуем вместе. Маҳина пачах кай бел гуфтем. Рисуем вместе. Кани гап занем, каналатон чӣ дорем? Ҳамин видеои ахирони ман куртадӯзӣ ҳаст. Аввал ба коммент монем, дар омада каналатон тамошо кунем кани. Ҳа, гуфтам ку. Чӣ дорем, чӣ хел канал расмкашӣ бошад, ман медаром, обуна мешавам. Ё шудагӣ бошам? Мо бел мегем, ин дарахт. Эй Курган, Курган. Шумо аз Қурғанен? Курган теҷе? Қурған ба аз бахш хешои мо ҳаста. Маҳина апаҷон, шумо дар Тоҷикистон ҳастед? Ҳо, Маҳинаҷон, ман дар Тоҷикистон. Рисуем вместе, обуна шавен, бародаро. Рисуем вместе ба обуна шавен, дӯстон. Рисуем вместе. Ягон видеои ман коммент моне, ҳамҷа ёфта шумо обуна мешаванд. Ҳа, Маҳинаҷон, ман дар Тоҷикистон. Шумо дар куҷо, Маҳинабону? Маҳина, Тоҷикистон чӣ хабаро? Тоҷикистон алҳолча тинҷ, ҳамин мағозаҳои либос маҳкам буд, латтабозорам ҷаво маҳкам буд, ки ниёзи кушода шудагӣ. Хай, худо ба шукр, тинҷӣ. Шумо дар кадом шаҳр, Маҳина? Маҳина, ман дар Россия. Кадом шаҳр? Рисуем вместе, обуна шавед. Маҳина фаҳмо. Маҳинаҷон, ман дар Тоҷикистон. Барои қад суст пешравӣ каналам суст. Соатом кам. Фаҳмо, Томск област, Маҳина ҳаст. Дами Тоҷикистон. Маҳинаҷон, агар тонед, плейлистои мана тамошо кунед, барои соат шудан дастгирӣ кунед. Бо насиб моам дастгирӣ мекунем, худо хоҳад. Ман ҳар шаб сериалҳои российский ҳами ютуб бемалол шабо ба нағз кор мекунад, тамошо мекардам. Ҳозиро фақат плейлист мемонам. Имрӯз плейлисти забони англисӣ, маълими англисиам мемонам шабо. Курган рафт. Не, Курган ҳаминҷа, Курган духтар. Ютуб, Имо, Одноклассник, Фейсбук, Инстаграм. Курган теҷи, ман ҳаминҷаам дугон. Курган теҷи. Серҳунарана Курган теҷи. Ҳамаи вай ба ҳастанд. Курган духтарои ҳозира мегӯяд панҷ панҷа шуда. Маҳина дугон чашмош калон калон шуд Маҳина. Курган теҷи маълум не ки ки Маҳинаҷон. Дугон гуфта гап мезанад, намедонам. Эфирашон медарем, овози мардак. Ман ҳайрон, ино кӣ бошанд, чӣ хел бошанд. Курган, оталара нагӯ, надонӣ. Э, чалпаки тайёри дадго. Курган теҷе, интернет чӣ хел? Плейлистои мана монен тамошо кунен, охи дӯстони азиз, дастгирӣ кунен, соатам иқаҳак шавад. Соатам кам мекам. Курган теҷе ҳам хел лай. Салом алейк, апаҷон, ҳама каса созен, саломатиётон хуб, иншоллоҳ. Ман нав кор бурам, дар раҳам боз человек. Раҳмат барои лайк, хуш омадем. Барори кор, раҳмат, нағз дам гирем. Раҳмат барои дастгирӣ. Маҳинаа, бе ин ҳам бовар накардам. Курган теҷи, бовар намени, бовар кун. Интернета Курган теҷи, интернетатон чӣ хел кор? Плей мана тамошо кунед. Курган теҷи, думра ман шӯхӣ накунам, зиқ мешам. Карда истен зиқ шавем. Хуршедҷон Абдуллоев, салом. Ваалейкум салом, Хуршедҷон Абдуллоев. Маҳина, ютуба нишон додем. Барои чӣ? Ютубам дора, на духтар? Салом барои ҳолпурсиятон. Шумо чӣ ҳол дорен? Дар куҷоен? Курган теҷи, Маҳин. Ай куҷои улави дунё меши шумо? Хуршедҷон Абдуллоев, мечаспен. Часпида истода? Намедонам, сос ку. Ҳами интернет сусти бад ба фикрам. Дар Россияен? Москва да. Москва бошен соз. Хуршед Абдуллоев кам кам. Кургантеҷе бо нагӯй аз Тоҷикистон мешам. Кургантеҷе ман гуфтам тори криша бро. Ҳозир камтар дига нашавад тори криша мебурам Кургантеҷе. Дига илоҷ нест. Оз тори криша мебурам. Интернет бутун чӣ кард? Не босоз шуд озе. Камдари дига ҳам хел часпад агар тори криша мебурам. Хуршедҷон Абдуллоев шумо ҷоба? Ман дар Тоҷикистон Хуршед Абдуллоев. Курган Маҳин вайфай кофтест чӣ? Маҳина вайфай кофтанӣ рафтам ба фикрам. Ина ман аз Хуҷанд. Маҳинаҷон аз Хуҷанд будем. Ман аз Панҷакент. Аз Хуҷанд ҳозир дар Россия. Хуршедҷон 12 лайк. Раҳмат, раҳмат Хуршедҷон. Барои лайк, барои дастгирӣ ташаккури бепоён ба ҳамаатон дӯстони азиз. Кургантеҷе як балконҳои хабар гирен кани. Маҳина не, ман дар инста будам. Дар Инстаграм будам. Эҷик рафтум иққа иққа гаштум ҳеҷ кара наёфтам. Қатиш 4 ёки 3 гап занам бо омадам. Эҷик амҷа шине ман қати гап зада охи Кургантеҷе ай Хуҷанд намешад. Чӣ ва Кургантеҷе боз не камтар. Намедонам Хуршедҷон ман 82 год рождение. Каниген кани апа ё хоҳар? Курган Маҳин ягон духтари ба имон мустаҳкам нест. Хуршедҷон 33 показат. Додар будем. Додар Кургантеҷе дар ҷотон Қуръон хон бошад. Маҳина намедонам. Якта ҳокимҷон ҳастам дар ҳаминҷа додари ман. Мегӯяд ки раҳи дур меёбам, ягонта зан мегирам ки хонаи очаш 10 сол як бор равад. Кургантеҷе араи дур метарсанд. Додарои ман ҳар хел будем дия. Маҳина намедонам гуфтаисто. Амхе. Бандар Сити салом алейкум. Ва алейкум салом Маҳина. Акаи Хуршед созен хубен? Ҳа-ҳа-ҳа-ҳа гуфтаистоне. Хуршедҷон Абдуллоев Маҳина салом сози хуби ва-ҳа-ҳа-ҳа. Ханде сар кардан ино ку Универсал хистевар салом алейкум. Ва алейкум салом. Универсал хуш омаден. Чӣ ҳол дорен? Чӣ кор карда гаштен? Кургантеҷе охи мегиреш хонаи очам мерам мега набареш мезанад. Наздик бошад бисёр мерам мега, дур бошад камтар мерам мега. Дохи Кургантеҷе эҷик теҷе роста мега. Аммо Окимҷон бояд айрай дур бигирад ки сари афташта сонашон наравад. Хонашон наравад. Кургантеҷе Маҳина манам созум раҳмат. Ва-ҳа-ҳа-ҳа Универсал. Хуш бошед. Ман нағз раҳмат. Шумо чӣ хел? Ман нағз Универсал хистеварз. Шумо чӣ ҳол дорен? Дар куҷоен? Чӣ кор карда гаштен Хуршедҷон? Майлаш апашка ман рафтам. Майли дар паноҳи Оллоҳ. Раҳмати калон барои дастгириҳотон. Универсал кани гап занен чӣ ҳол дорен? Дар куҷоен? Бо чӣ корҳо машғул? Ҳар рӯз як эфир буд. Маҳина хай ман рафтам апаҷон кор дорам. Майли Маҳинаҷон раҳмати калон. Универсал мо карантинда шиштем. Ҳолям карантин Универсал? Шумо дар куҷоем ки карантин ҳолям Курган? Таппакунӣ мери Маҳин? Таппакои Кургантеҷи карантин мери. Кани гап занем кани? Курган хай Маҳина э не гуфтес. Универсал дар куҷоем ки карантин ҳолиам? Карантинҳо тамом нашуд? Тоҷикистон магазинҳо кушода шуд ку. Универсал Москванда кафе ба кор мекунем, кафе накушоданд. Универсал хистеварз. Ҳоли кай мекушода бошанд? Москваам кушода шуд, гуфтанд мардаки ман дар онҷа Курган. Ба гиҷо мери, ё Инстаграм, ё Одноклассник. Охи ҳама ҳунарманданд Кургантеҷе. Ё Инстаграм, ё Одноклассник, ё Фейсбук, ё Ютуб, ё Имо, ё Ватсап. Маҳина ягон теш ма кор дорам просто. Универсал худо хоҳад 24 гуфтагӣ. 24-ум ба кушода мешавад. Хай насиб. Кургантеҷи ма пага мекушом, биё кор. Ана Кургантеҷи кор даъват кардан. Эраҷ ин салом созаке намакаса соз. Эраҷ ин хуш омадем. Аз бари боло кор ҷалб зада истодем. Эраҷ салом созаке намакаса соз. Эраҷ сензон лайк раҳмат. Кургантеҷи отала ман мепоям таҳози бест. Универсал майлаш ҷонда кор Курган. Аниқ кадом эфир мери ту чалпак? Кургантеҷе майнабони хел наге. Кургантеҷи бахшиш инқадр смайлик намонен охи, якта будаги маҳина не кор дорам охи. Ҳа Маҳинаҷон барори кор. Эраҷ ин чӣ ҳол дорен? Кани гап занен, дар куҷое? Чӣ хату чӣ хабар? Ман дар Тоҷикистон. Тоҷикистон худо ба шукр тинҷ ҳозир. Универсал дӯстон, ман ҳам эфир кунам. Дастгирӣ мекунед? Кай мекунед Универсал Курган? Ҳамҷои кор мекунӣ, шав мерам, дарша мешканам, саҳар биё кор кун. Адреса медонӣ худат гир. Ҳамун ҷои коратон фақат шикастагӣ даромада баъзур кор кунед. Кургантеҷе шикаста тайёр мекунад. Кургантеҷе маҳин чизе гуфт, надидам чӣ гуфт. Универсал пухтупаз мекарден шумо? Маҳин гуфтанд ки ман бешӯхӣ кор дорам, эфир намедаром, дигар эфирою кори худам. Кургантеҷе. Кай Универсал эфир мекунед? Кани гап занед? Кай эфир кардани шумо? Дароем дастгирӣ кунед. Ҳа, пухтупазӣ мекунам. Ҳа, чӣ хел нағз Кургантеҷе. Отала мени чӣ маҳин? Дар нисфи шаб отали чӣ мекунам маҳина? Пухтупаз мекунед. Ҳа, канал мемонед пухтупазо? Каналатон. Баъд кай эфир кардани шумо Универсал? Хистеварз. Ин Хистеварз тарафҳои Масчо ба фикрам, а Универсал? Ё Айнӣ боша? Мо ба Айнӣ наздик. Маҳин атола мегуфт чӣ? Кургантеҷи гап метиҳанд, а? Маҳина атолакунӣ рафта. Универсал нагуфт. Кургантеҷи ҳама рафт. Як ману Кургантеҷи барои Кургантеҷи. Ду кас нигоҳ дора, намедонам ки боша. Ама рафт. Кургантеҷа ҳо. Ҳозир манам дарси англисӣ сар мешавад, эфири англисӣ медаром. Смайлика чӣ мекунам гуфта. Эфири англисӣ оби хуш тараф. Раҳмат Кургантеҷа барои дастгирӣ. Кургантеҷа чизе гуфтӣ? Раҳмат мегӯям, ташаккури зиёд. Як ҷаҳон ташаккур барои дастгиритон. Ҳозир эфира мекушам. Гуфтам ки ду кас нигоҳ дорад, ки бошад. Ҳозир се кас нигоҳ дорад. Кани ягон кас ягон чӣ нависад, бинем ки. Ха, эфира куш, ман мара иқағантя. Маҳина оталапазӣ рафтам ба фикрам. Вай ман як соат шуда бошад эфира. Мама эфира куштааст. Мегӯям ки ҳамаи эфири ман як соат нашуд, 45 минут шудааст. 20 минути дига истам. Як соат шавад, баъд кушам ё ки ҳозир кушам. Эфираш тамом шудааст, мама? Вай дарси англисӣ мерад ба фикрам ҳозир. Ҳоли соати ним соати дига англисӣ сар мешавад. Майли Кургантеҷа мекушам ҳозир. Ина куштам. Шаби